ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. ирӯз 15 октябри соли 2023 якчанд дона техникаҳоро навбар кардем барои шумо. аз ҷумла тракторҳо, комбайнҳо, газелҳо ҳастанд, портеро ва дигар техникаҳо хулоса барои шумо тамошо кунед. беҳтаринан барои ки шумо маъқул мешаванд. дар ҳамин навбори мо агар тонед лайкото намонед, ба канал подписатсия кунед, тугмачаи зангодаро зер карда монед. баъдан шумо аз навбарҳои баъдиам бохабар мешаванд. бачаҳо хона дорен, замини квартира дорен, техника компания дорен, аппарат мошино боша, агар роиш кунед дар ҳамин ватсап мо рекламаш мекунем. ана мо тарафи техникаҳо мерем. мардони азиз, тамошо кунед. беҳтарин техникаҳо. این به زبان روسی штучный орех در مغزهای شکلات و دیگر چیزها استفاده کرده میشه. البته من ببینید علفش برای گوسفند چوبداری و دیگر مرغ‌های خانگی من همه تراکتور با این کنده میشه، چون که با اون اسباب لازمیه که پخته کنده میشه با همه اسباب این کنده میشه. من همه ببینید این تراکتور B28 تراکتوری که از دوره سویز ماندگی، من 38 سال استاژ کاری دارم. دولت قربان ناحیه قبودیان دهه کمراب. مرحمت ما این خریداری میکنیم. باقی سلامت باشه هم خدمتان عزیز. Assalomu alaykum akay, nemi traktorcha frezer dora, plug dora, gandum dora ki delinta dora ka او پرش هم دوست داره خطش بالونای خچم هسته یا برای چیزی موندگی мотори мотоблоки 195 дӯстон дар шаҳри ваҳдат 2500 сомон нархшай. рақамошон ватсап доранд, рақамҳои дастиам ҳастай. марҳамат кунед, занг занг муроҷиат кунед. ҳамин навбор дар бародарази лайкора монед. лайкора чанд харид метавонед. техникаи навбатӣ комбайн нива дар шаҳри исфара солаш 1992 60000 сомонӣ. ватсап доранд, рақамҳошон муроҷиат кунед. дӯстон азиз, ҳуҷҷатош 100% мотор, 100% ремонтшага, балонош 70%, алиш намешавад, толка денги лозима мега. ватсап да муроҷиат кунед. коробкаш созай, ходовой 100%, пресса меброрам. мақсад ки Россия мерем мега, мефурӯшемш, просто сумдар кора барои мо фурӯхтестемша мега. солаш 1992 60000 сомонӣ. дӯстон азиз, касоне ки техникаҳо дорен, шумо ҳам комбайнҳо дорен, метавонед равон кунед. мо ҳам хел дар ҳамон навбарҳои баъдина мемонем. бари тамошобинӣ пешбин мекунем. иншоалло ҳаракат карда мефурӯшем. метавонед фақат мода муроҷиат кунед дар ватсап мо. лайкора монед, лайкора дальше тамошо кардан бигирем. плита гроб 1.5 гроб 1.5 21 дона. нархи фурӯш 1700 сомон гуфтестем, бо савдо мешавад. ноҳияи ҷаволдини балхӣ, кӯчаи пивзавод, лави дайро. харидори қизиқманд боша агар, марҳамат, бо иншоалло ки муомила дорад. техникаи навбатӣ дӯстон азиз, газели фурӯшӣ дар ноҳияи файзобод солаш 2005, нархаш 55000 сомонӣ. ватсап дорам барои муроҷиат кардан. механикаи дизел дар ҳолати миёна, ҳамаш созай. харидори қизиқ боша бо муомила ҳам мекунем.
همین قدر معلومات روان کردم دوستان عزیز. خلاصه مسئله کузовش پوسیدگی نیست. балонаш созай, документ дорам. мотораш дар ҳолати корияй, дизелай фақат. барои савдо кардани гов, моло, гандума, орд беҳад удобе дӯстон азиз. марҳамат кунед, бо худотон занг зад аз номи канали мо гап занед, иншоалло шуморо скидка ҳам мекунам. састани беҳад созай. хулоса ки харидори қазиқ боша бо муомила ҳам мешавад. 55,000 мумкин ки 50,000 дам битато мардон азиз. бисёр ба арзон намешавад. касоне ки хоҳиши харидори камазора дорен, камазои фурӯшӣ қабул кардем соли 1983. инами састиани 65,000 сомонӣ нархаш. нав мотор кардагиай, ҳолаташ хубай. 10 дона балони нав дора, нархаш 65,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. харидори аниқ занг зана, беҳуда нороҳатшон накунед. 10 дона балони навшон задагиай дӯстон азиз. боз камтар муомила дора, солаш 83 дар ноҳияи Муъминобод бо нархи 65,000 сомонӣ. ҳамин навбарои мо шумо дар маъқул ҳастед, дар ҳамон комментар найсен бачаҳо азиз. фақат лайкҳо рамонен, лайк зиёд шава, навор паҳн мешава, ҳамин акко мефурӯшам. эълони навбатиро нигоҳ кунед бачаҳо азиз. манипулятор Mercedes Benz чӣ мегӯянд, кран мегӯянд, чӣ мегӯяд шумо, соли 2001 дар душанбеай 195,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. соли 2001 сол. навай 2001 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 силиндра мегӯям. коробкаш 100%, ходовоиш 100%, 3 тонна. кузоваш 6 чӣ мегӯяд, 6 метр бале. алиш мешава, квартира мега бошагаро ки хона дар душанбе моша мега алиш мекунем. хоб ягон намуди бортавой, хундай, портер ва ғайраҳо. хулоса вариантҳоро мебинем. алиш мекунем, бо заминам боша боз иваз мешава. хулоса вариантҳоро иваз иқтидом пешниҳод кунем бачаҳо азиз. самосвал газ 53 соли 2006 дар ноҳияи Рӯдакӣ 45,000 сомонӣ нархаш. соли 2006 45 та мегӯям, бо муомила мекунам. ҳамин састиани худаш хеле вақте ки гандума рехтен, дар дарунаш монден, худаш чапа мекунад. ё ки каҳ дорен, пресс дорен, чизе дорен барои мисол корбори деҳқонӣ, худаш чапа карда метавад бачаҳо азиз. 45,000 сомонӣ. ҳамон нафаре ки дар ҳамон комментар найсем газ 53. бародари азиз, нигоҳ кунед, соли 2006 сӯзай. хулоса зангаш бизанед, рафта харидорӣ кунед. Ленинский район дай дар ноҳияи Рӯдакӣ. документ дора, мотораш, коробкаш, ходовоиш сӯзай. хоб балонашам састаниш тенҷи бадай. хулоса тракторхаро тамошо кунед. тракторхаро, трактор МТЗ 80 дар ғончи деваштич, нархаш боша 80,000 сомонӣ ай. састаниш соз. хоб ҳама тарафа ҳамроҳш плуг дорад. касе мехара, плугаш падарка дӯстон азиз. документ дорад. дар ноҳияи деваштичи ғончи 80,000 сомонӣ. рақамош ҳамондем 927 42 55 24. ҳамин рақамода занг занед, аз номи канали мо Далер офисиал, Авто ТВ, автомобил 3 та канал дорем. равон кунед, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, агар дар ҳамон 3 канал мефурӯшемша метавонед бачаҳо азиз. ҳаракат мекунед, шумо дастгирӣ кунед. навори пешинара тамошо кардем. бардор ҳастанд ки хоҳиш кардан портер навор кунем дар вахшай 55,000 сомонӣ. инами састиани яй акн нави пачка нест бачаҳо. ҳисоби ҳами кам кам трешина дорад. хайно бисёр вақт кор мекунад. хулоса ҳами ҳисоб нархша 55,000. ино акн навошон 85-90,000 мо бисёртар навор мекунем бачаҳо азиз. бортавои автомобил Hyundai Porter. ҳолаташ хубай, нозадай, краскаш, радной худшай. хулоса ягон мошин задагиш нестай. хеле ремонти гизалак кардагиш нестанда. балонош 70-80%, документ дора.
خب مسئله از خودش هم مقدر زیاد هم نیست دوستان عزیز. کuzovش кшодаки хушрой. Корбори деҳқонида бениҳоят удобнай. Мисол мегирам бизнесда. Техникаи навбатӣ грозовой мотороллер дар кушонёни бохтар 16800 сомонӣ, объёми мотораш 150. дар ҳолати беҳтаринай ҳуҷҷат документ техосмотр номер дорад. Аккумулятор навай пачкай, 3 баллонаш навай, кузоваш калон дуланай. Моторш соатворӣ кор мекунад, айҷош кнопка кати заводид мешавад. Хулоса ягон камбудӣ надорад. Сабаби фурӯхтан пул дар кораи срочно. Ин ҳам маълумот бачаҳо. Хай бо касе ки мехара худаш бо занг мезанад, муомила мекунад. Бадор азиз, ҳамин навораи мо шумо дар писанд бошад дар ҳамон комментария 5 плюса нависен. беҳтарин ҳаматон розем. То навораи баъдина худотон эҳтиёт кунед. дошта бошен хона ва заминро равон кунед.